концерти идона бахшида ба рӯзи модарон санаи 8 март соати расо 11 дар қасри фарҳанги ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ бо иштироки ду сарояндаи шинохта ҷурабеки аҳмадҷон. ой дар хобу будум бар ҷигарум корча расид, ой бедору шудум ва ёди маноча расид. реш реш ай ҷигарум ёди ту дорум очае, дам ба дамоҳе ба дард аз дил барорум очае. дар сина ҷои ту холист, дар куҷои канорат кист, зи ғама девона мешам, сабаби ҷудоимон чист. ва азизхони ризо рӯзҳо чу афтоб мешавум, фақат ба хотири ту модар. шабҳо чун маҳтоб мешавум, фақат ба хотири ту модар. аз аламҳои рафтанат ҳамеша бо чашми тарам, бо сӯзиши ғамҳои ту бидон ки ман хоки сарам. то туро ман набинам дилам ором намеша, ишқи ту ай нозанин ба дил давонда реша. таби мову шуморо болида мегардонанд. телефонҳо барои тамос 902 01 01 95. ту бовар кун дилай дил, ки рӯзи ошиқӣ пинҳон намешавад, ки рӯзи ошиқӣ пинҳон